دو حقش دو. بله برادر عزیز، پدر به حد Салом алейкум тамошобинони азиз, шумо ба канали Орзуи юрист обязательно лайк азир кунед, подписка кунед. Падари Фарҳод қади дар больницаем, ҳозир дар омадем, состояниш адем, реально состояниш вазминай, муҳтоҷ ба дастгирии шумо дорам. Иҷа больница мисол чӣ хеб гӯем, ҳама тарафа нигаҳ дора, кӯшиш дора, не ки мо ҳам бояд сарҷамъ шем, кӯшиш кунем и падара ёрдам кунем. Ҳозир дани момент ҷамъ шида 215,000, не ки 215,000 ай об ши, ами хеша таворши бачаҳо ҳама каса партофтан. И камай бародаро, минимум иҷа 500-600,000 расход дора ва исуси пора бридагиан, короче стапара бридагиан, состояние вазмин дай гап намезана, хай пои задагӣ шай. Ба ҳамин хотир обязательно дастгирӣ кунен, видеоро поделиться кунен, лайка биҷихен, 1 рублай, 10 рублай, 100 рублай, чанд қадаре метонен партоен. Писари ҳами акара биброрем рӯиш кунем. Акаҷон чӣ гуфтанӣ? من نمودم و خویش دارم شانس میزوشون میرسه دستگیری کنم آدمایی که уже دستگیری کردن. حضور احمد خداوند امروز поддержка ҳаста ё миннатдорем бачаҳо якдигар фаҳмид дастгирӣ кунен. туш кесам ака яхшон давом мекунем. орзу خداوند امروز орзу ман гап мезанам. гап мезани ака. ин амакиша каш бародаро, ин амакиша мастай. гап занен. о бародаро, касе ки метавона ёрдам кунад, касе наметавона ба дуо кунем. ҳами фарзанди мо бар рӯи пош бихеза, вазъияти вазминай, яке хай меҳтоҷ ба дуогӯию ба ёрдами шумо дорем. боқӣ монда аз худо умед дорем ки сеҳат шавад. хуб, саломат бошем бародаро. ина падараш, ина дар больница қарор дорем. омадем дидем состоянияш беҳад вазминай. дастгирии шумо худоҳафиз. реанимация даёли ба обычный чира палата ба койкаи палата обычный патсиентҳоро вардагӣ нестед. реанимация дай. саломат бошед.